салом дӯстон, рӯзи супоридани ҷоизаи туби тиллоӣ наздик мешавад ва номзадҳо мавриди баҳс қарор мегиранд. Як нафар пайдо шуд ки ба ин ҷоиза ҳардуи футболбози беҳтарини даврони мо Месси ва Роналдуро арзанда намедонад. Собиқ нимҳиматгари дастаи Челси Густаво Пайет дар мавзӯи ҷоизаи туби тилло ибрози андеша кард. Ӯ қайд мекунад ки ҷоизаро ба ҳеҷ роҳ бояд ба Роналду ва ё Месси надиҳанд. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Танаффуси мунтахабҳо ки дар он рақобатҳо баҳри рохат ба ҷоми ҷаҳон баргузор гардиданд ба анҷом расиду 20 ноябр футболи даставӣ бармегардад. Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳама муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. Ҳамаи маълумотҳо дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дақиқан ба Роналду ва Месси туби тилло бояд дода нашавад. Шояд Мбаппе ва Сало аз ин ду нафар арзандатар бошад. Сало бе ягон шакку шубҳа беҳтарин аст. Дар мавсими ҷорӣ Премер Лигаро Манчестер Сити, Ливерпул ва ё Челси мебаранд. Агар Сало дар формаи кунунии худ то охири мавсим боқӣ монад, имкониятҳои дастаи Ливерпул барои қаҳрамоншавӣ беҳтар хоҳанд шуд. Дар ҳамин шаб рӯз ӯ беҳтарин футболбози олам мебошад. Ӯ аз Роналду, Месси ва Мбаппе ба натиҷаи бозиҳо таъсири бештар дорад. Аммо ба ҳангоми ҷоми миллатҳои Африқо ин футболбози мисрӣ ба Ливерпул кӯмак расонида наметавонад. Дар ҷараёни мусобиқаи қораи Африқо имконият барои Сити ва Челси бештар мешавад. Ба фикри ман Сало беҳтарин футболбози Ливерпул мебошад. Набудани ӯ ба бозиҳои Ливерпул таъсири бузург хоҳад дошт, гуфт собиқ сармураббии дастаи Сандерленд. Ба андешаҳои ӯ метавон ҳам розӣ шуд ва ҳам зид баромад. Дар воқеъ ҳамин шаб рӯз ҳеҷ кас баробар бо Салоҳ бозӣ карда наметавонад ва аммо дар мавсими гузашта аз ӯ беҳтарҳо буданд. Барои мисол, дар худи Премер Лигаи Англия Харри Кейн дурахшонтарин футболбоз бо беш аз 20 гол ва 14 ассисташ буд. Ин ҳам дар ҳолест ки Кейн на дар Ливерпул ки системаи беҳтарин дорад бозӣ мекард, балки дар Тоттенхеми миёна. Дар борбари ин ба мунтахаби Англия ҷиҳати баромадан ба финали чемпионати Аврупо хизмати бузург расон. Сало аз оғози мавсими ҷорӣ беҳтарин шуд. Бозиҳои дурахшонтарини ӯ боиси он шуданд ки футболбози мисрӣ вирди забонҳо шавад. Аммо танҳо 2-3 моҳи дар тахти футболӣ асоси фаворити туби тилло будани Сало шуда наметавонад. Агар то октябри соли 2022 мо дар ҳамин сатҳ бозӣ кунад, ҳеҷ кас ба ин андеша зид нахоҳад баромад. Яке аз бартариятҳои асосии футболбозони бузург барқарорӣ ва устувории онҳо ба муддати тӯлонӣ аст. Агар 10 моҳ бозингар дар як сатҳ қарор дошта бошаду дигарон аз ӯ дур, пас ба беҳтарин футболбози сол шудани ӯ ҳеҷ кас шубҳа пайдо намекунад. Барои мисол, дар соли 2020 Левандовски Мессиҳову Роналдуҳоро фарсахҳо аз худ дур гузошт. Ё худ бузургии худи Месси ва Роналду дар он аст ки беш аз 10 сол дар сатҳи баландтарин бозӣ карданду нишебҳояшонро дар муқобили фарозҳо ночиз менамуданд. Сало туби тиллои худро мегирад, вале имсол не. Тибқи хабарҳо, собиқ сармураббии Реал Мадрид Зинедин Зидан аз кори фаъолият дар Манчестер Юнайтед даст кашид. Қаблан ҳангоме ки курсии сармураббигии Сулшер ларзон буд, интизор мерафт ки ма Зидан метавонад ҷои мутахассиси норвегиро бигирад. Дастаи шаҳри Манчестер мехост Зиданро ба симати сармураббигии даста даъват намояд, вале мутахассиси 49-сола ба босҳои МЮ гуфтааст ки айни ҳол омода нест то дар АПЛ кор кунад. Гуфта мешавад ки Зинедин Зидан нияти кор кардан то тобистони соли 2022 надорад. Мутахассиси фаронсавиро дар дастаҳои зиёд дидан мехостанд. Яке мегуфт ки ӯ ба Реал бармегардад. Дуввумин ишора менамуд ки Зинедин сармураббии ПСЖ хоҳад шуд. сеюмин ӯро беҳтарин вариант барои МЮ мехоҳанд ва аммо аксарият бар он ақиданд ки мақсади асосии Зидан кор дар мунтахаби Фаронса мебошад. Зинедин барои кор дар тими миллии кишвараш омода аст аз ҳама пешниҳодҳо даст кашад. Пас аз нокомии фаронсавиҳо дар Евро чунин хабарҳо зиёд шуданд, аммо чанде пас Дидье Дешам обу ҳаворо дар мунтахаби Фаронса мӯътадил карду қаҳрамонҳои ҷаҳон дар Лигаи Миллатҳо чемпион шуданд. Пас гап сари он меравад ки Зидан бояд интихоби дуруст намояд. Гузаштаи ӯ дар шаҳри Марсел ояндаашро дар ПСЖ тақрибан номумкин мекунад. тавре гуфта мешавад, худи ӯ иқрор омадааст ки ба кор дар Премер Лигаи Англия омода нест. Бо эҳтимоли зиёд ба Реал ӯ дигар барнамегардад. Бояд чӣ кор кунад?
агар дешам бозии фаронсавиҳоро хеле хуб идора кунад ва дастаи мазкур ғалабаҳоро идома диҳад, Зидан бояд андеша карда ҷои кори нав ёбад. Сулшер бо эҳтимоли зиёд то тобистони соли оянда дар Манчестер боқӣ мемонад. Зидан мегӯяд ки то тобистони соли 2022 мехоҳад ён ба зада аз кори мураббигӣ дам гирад. Ҳамаи чиз моро ба он тараф мебарад ки дар фасли гармо Зидан метавонад ба Манчестер раваду барои тасхири Премер-лигаи Англия омода шавад. Пойгоҳи варзишӣ Goal.com овоздиҳиро барои муайян кардани беҳтарин футболбози соли 2021 ба анҷом расонд. Барои чӣ ин овоздиҳӣ боиси таваҷҷӯҳ шуд? Посух чунин аст. Аввалаш он ки дар овоздиҳӣ шумораи зиёди хонандагон ширкат карданд. Саҳиҳтараш 14 миллион нафар ки қариб 1.5 баробар зиёд аз аҳолии Тоҷикистон мебошад. Дар натиҷаи овоздиҳӣ ҳамлагари мунтахаби Аргентина ва дастаи ПСЖ Лео Месси зинаи якумро гирифт. Имсол Goal.com овоздиҳиро барои таври зерин баргузор намуд. Футболбозон ба ҷуфту тақсим шуданд. Дар ҷуфти Месси ва Роналдо ҳамлагари португалии Манчестер Юнайтед муддати тӯлонӣ пешсаф буд, аммо дар рӯзҳои охирини овоздиҳӣ Месси аз ӯ пеш гузашт. Дар рақобат бо Криштиану Месси соҳиби 50.1% овозҳо шуд. Танҳо 24 овоз ин ду нобиғаи нотакрори футболро аз ҳама ҷудо карданд. Дар ҷуфти Месси ва Левандовски бошад, ҳамлагари аргентинӣ бо 53.3% овозҳо бар зидди 46.7% дастболо гардид. Ҳамин тариқ тибқи овоздиҳи Месси якум, Роналдо дуввум ва Левандовски сеюм шуданд. Дар топ-10 ҳамчунин Салоҳ, Мбаппе, Холланд, Бензема, Канте, Де Брюйне ва Неймар қарор гирифтанд. Мавқеъгирии Месси ва Роналдо дар ду зинаи аввал аз он дарак медиҳад ки то ҳол ин ду дар байни ҷомеаи футболӣ аз дигарон фарқ доранд ва ҳамон бозингароне буданд ки бештар арзандаи ин ду зина буданд. Ҳар кас дар ду зинаи якум бо дарку фаҳмиши худ ва мушоҳидаҳо бозингарони дӯстдоштаи худро мемонанд. Дар ниҳояти кор тавре маълум шуд то ҳол ду бозингари маҳбубтарин Месси ва Роналдо ҳастанд ки дар байни ҷомеаи футболӣ ки дар ин овоздиҳи 14 миллион нафарро ташкил намуд 50 ба 50 овоз гирифтанд. Бар истиснои 24 нафар ки Мессиро аз Роналдо анча нақстар мебинанд. Президенти Барса Жоан Лапорта дар маросими презентатсияи Дани Алвес гапи хостаи дили мухлисони сершумори Барселонаро гуфт. Ӯ қайд намуд ки Месси ва Иньеста метавонанд ба Барса баргарданд. «Ман ҳеҷ чизро рад карда наметавонам». Дани Алаке ба сафи мо баргашт ва гуфт ки сину сол ин танҳо рақами уддист. Гузашта аз ин Алвес аз ҷиҳати молиявиам ба нафи даста кор кард. Лео ва Андрес ду футболбози бузурганд, ҳарду бозиро идома дода истоданд. Пагот чӣ гап мешавад, ман гуфта наметавонам. Мо ҳамеша ба ин ду нобиғаи беҳамтои Барса мутаваҷҷиҳ ҳастем. Айни ҳол Месси ва Иньеста бо дастаҳои дигар шартномаи ҳамкорӣ доранд. Дар ҳоят лаҳзаҳои ғайриинтизор зиёданд, гуфт Лапорта. Агар президенти даста мунтазир бошад ки ҳамаи легендаҳои Барсаро дар синни 38 солагӣ баргардонад, пас Иньестаро метавон пас аз чанде даъват карда Мессиро 4 соли дигар интизор шавад. Лапорта худ ҳама корро барои он кард ки Месси аз даста равад. Вақте ки боварии мухлисонро аз даст дод, дигар ҷой хунук шуд. Ин як тарафи масъала мебошад. Аз ҷиҳати дигар Месси ва Иньестаро шояд мухлисон дар Каталония интизоранд, вале на ба ҳайси бозингар, балки ба ягон вазифа. Баргардонидаи нобиғаҳои гузашта ба даста маънои онро надорад ки боз ба монанди соли 2009 дастаи каталонӣ ҳамаи ҷоизаҳои имкондоштаро мегирад. Ба ҳамин тавон дӯстон, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.